сирро бидон ва худро аз хатарҳои иттилоотӣ эмин бор. ассалому алайкум шунавандагони гиромӣ, шумо нашри навбатии лоиҳаи саводи иттилоотиву расонеро рӯи мавҷи 157 FM аз радиои садои Хуҷанд гӯш мекунед. Бо шумо ҳастам ман Шамсуддин Наврӯзов. дар барномаи гузашта мо доир ба мавзӯи вазифа ва аҳамияти фаъолияти хонаи сир дар шаҳри Хуҷанд суҳбат доштем. ин навбат бошад доир ба мавзӯи ҳуқуқи расонаӣ суҳбат мекунем. дар меҳмонӣ мо ҳузур доранд ҳуқуқшиноси ташкилоти ҷамъияти ибтидо Фахриддин Фузелов. шуморо ба барнома хушомадед мегӯям. ташаккури зиёд ки ба ин барномаи хеле ҷолиб маро ҳам даъват кардед. миннатдор ҳастам. ташаккури зиёд. биёед нахуст ҳуқуқи расонаиро барои шунавандагон шарҳ метем ба таври сода ки он чи аст ва чӣ гуна бояд ки онҳо масалан истифодабарандагон шунавандагон дар бораи он маълумот дошта бошанд. ташаккури зиёд барои пешниҳоди саволи хеле ҳам ҷолиб. пеш аз оне ки ба ин савол ман ҷавоб диҳам, мехостам як нуқтаро ба шумо зикр кунам. вақте ки ҳар саҳар мо аз хоб бедор мешавем, аввалин коре ки мекунем маъмулан ин нигоҳ кардан ба телефон аст. ба телефон нигоҳ мекунем, мебинем ки оё ягон нафар ба мо навистааст ё ин ки занг задааст ё ин ки умуман ба шабакаҳои иҷтимоӣ нигоҳ мекунем ки оё ягон нафар ба мо коммент навистааст ё ин ки лайк гузоштааст ё ин ки ягон саволи дигар ягон савол дода бошад. Агар ки ба 10-15 соли пештар нигоҳ кунем, маълум мешавад ки ин хел набуд ҳаёт тамоман. ҳаёти мо тамоман дигар буд. яъне ки ҳар саҳар мехестем, дастурӯй мешидем, наҳорӣ мекардем, ба кор мерафтем ё дигару дигар буд. айни ҳол бошад як қисми ҷудонашавандаи ҳаёти моро ин расонаҳо, шабакаҳои иҷтимоӣ, фазои иттилоотӣ ва фазои интернет ташкил медиҳад. барои ҳамин ман ба саволи шумо ҳамин хел ҷавоб медиҳам ки ҳуқуқи расонаӣ ин ҳуқуқи дастрас кардани иттилоот ва инчунин коркард кардан, нашр кардани он дар ягон ҷой умуман мебошад. ё ин ки ба ягон нафар ягон гапро, ягон ҳолатро, ягон чизро умуман расонидан, ин аллакай ба ҳуқуқи расонаӣ дахл дорад. ман як чизро қайд карда мехостам ки дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар ягон қонун мафҳуми ҳуқуқҳои расонаӣ, ҳуқуқи расонаӣ ё ин ки ҳуқуқи рақамӣ тамоман қайд карда нашудааст. ва ин дар сатҳи қонунгузорӣ яъне ин мафҳум ҷой надорад. бинобар ҳамин ҳар як олим, ҳар як шахсе ки дар ин соҳа тадқиқот мекунад ё ин ки ҳар як шахсе ки дар ин соҳа ягон намуди фаъолиятро ба роҳ мемонад, ӯ аллакай диди худашро дар ин масъала дорад, фикри худашро дорад ва умуман мафҳуми худашро пешниҳод кардааст. фаҳмон, ташаккури зиёд. имрӯзҳо мушоҳида мешавад ки рӯз то рӯз сафи корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам бештар мешаванд ва ҳар як нафар ба гунае ба худаш хос онро масалан истифода мебарад. онҳое ки дар ҳамин гуна шабакаҳо фаъол ҳастанд, дар истифодаи шабакаҳои иҷтимоӣ чӣ ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳо доранд онҳо? хуб, дуруст қайд кардед. имрӯзҳо бисёри одамон ба шабакаҳои интернет роҳ доранд. новбаста аз оне ки он нафарон хурдсол ҳастанд, калонсол ҳастанд, бевосита ба шабакаҳои интернетӣ роҳ меёбанд. масалан агар кӯдак бошад, шояд телефони падару модарашро мегираду ба шабакаи интернет ворид мешавад, ё ин ки худи ҳамун нафар падар ё модар гуфтем ба ҳамун шабакаҳо ворид мешавад ва ӯ дар ҳамун шабакаҳо як қисми ҳаёти худашро мегузаронад ва ин маълум мегардад ки ин нафарон, яъне ҳами он нафароне ки шабакаҳоро истифода мебаранд ва гуфтем ки як ҷузъи ҳатто ҷудонашавандаи ҳаёти имрӯза ҳам гӯё мешавад, аллакай ҳуқуқ доранд, ӯҳдадориҳо низ доранд ва масъулияти хеле ҳам калон доранд. агар ки муфассал қайд кунем, ҳар як истифодабарандаи умуман имкониятҳои ҳуқуқҳои расонаӣ, яъне истифодабарандаи шабакаҳои иҷтимоӣ, истифодабарандаи сомонаҳо, афзоракҳо, ҳама бирни приложение мегӯянд ба забони русӣ. вақте ки ҳамун ин ё он барнома ё ин ки афзорак ё ягон сомонаро истифода мебарем, бевосита пеш аз истифода ба мо як хати дарозро пешниҳод мекунанд. Як оферта мегӯянд, як ҳамин хел шарте ҳаст ки
шарти истифодабарӣ ана ҳамон барнома аст. бевосита аввалин дараҷа дар ҳамон шартҳо ҳуқуқ ва ҳуқуқдориҳои ҳар яки мову шумо пешбинӣ карда шудааст. масалан вақте ки шартҳои фейсбукро мехонем дар он ҷо қайд мешавад ки маълумотҳои бардуроғро нашр накун ё дигар масъалаҳоро чӣ кардагӣ аст, ба мо ҳамчун шарт нишон додагӣ аст. ва дар ҳолате ки масалан ягон нафар ягон маълумотро зиёд паҳн мекунад ё ин ки ягон маълумоти дурӯғро паҳн мекунад, агар як нафари дигар ё ин ки якчанд нафари дигар ба он шикоят кунанд, аллакай мебинем ки ана ҳамон мавод ё ин ки нашр лағв карда мешавад, яъне пок карда мешавад гӯема. хуб ин ман чӣ гуфтанӣ ҳастам? ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки ҳам дар сатҳи ана ҳамон барномаҳо ва умуман афзоракҳо ва сомонаҳо умуман ба мо як қатор ҳуқуқ ва ҳуқуқдориҳо аст дар асоси ҳамонҳо ва инчунин аз рӯи қонунгузории Тоҷикистон низ як қатор ҳуқуқ ва ҳуқуқдориҳо аст ки ин танҳо дар як қонун ҷамъ оварда шудагӣ нест. яъне дар якчанд қонун ҳаст ки мо ҳуқуқ ва ҳуқуқдориҳомонро мебинем дар он ҷо ва бар замми ин дар ҳамон қонунҳо низ дар ягон ҷо ҳуқуқи расонаӣ қайд карда нашудааст. пеш аз оне ки шахс маълумотро ё ин ки ягон аксро, видеоро, сабтро расонаӣ кунад ба ягон нафарон ё ин ки нафар расонад, ӯ аллакай бояд ба талаботҳои қонун нигоҳ кунад. масалан кодекси граждании ҷумҳурии Тоҷикистон, айни ҳол ин номи кодексам иваз карда шудааст ва дар таҳрири нав қабул карда шудааст, кодекси мадании ҷумҳурии Тоҷикистон. яъне дар ин ҳамин хел меъёр ҳаст ки бевосита қайд мешавад. вақте ки ягон нафарро акс мегирад, бояд ҳатман иҷозати шахсе ки дар акс мебояд бошад, хоҳ вай розигӣ шифоӣ, хоҳ розигӣ хаттӣ бошад. ва бар замин вақте ки ягон кӯдаки хурдсолро ё ин ки умуман кӯдакро, шахсе ки то ба синни 18 сола расидаро акс мегирем, мо бояд донем ки ҳам аз худи ана ҳамон кӯдак ва ҳам аз яке аз волидони ана ҳамон кӯдак мо иҷозати аксбардорӣ, наворгирӣ ё ин ки сабти овозро гирифта бошем. вале мутаассифона ана ҳамин қоидае ки содда аст, ҳеҷ кас қариб ки риоят намекунад. ҳеҷ кас гӯм бахшиш хато мешавад, лекин бисёри одамон аксарият ба ин қоида риоя намекунанд. хуб, ба ғайр аз ин боз бисёр қоидаҳо ҳаст ки дар дигар қонунҳо низ оварда шудааст. хуб, инҷо дар бораи ҳамин нашри аксҳо беиҷозат ва ёки нашри акси кӯдакон гуфта гузаштем. дар ҳолати чунин масалан ҳодиса шудан, чунин воқеъ шудан, дар асоси ҳамон талаботи қонун, масалан нисбати ҳамон нафаре ки акси ҳамона беиҷозат масалан нашрро паҳн кард, чӣ гуна масалан тадбир андешта мешавад? агар ягон нафари дигарро беиҷозат акс гирад, масалан вай кӯдак бошад ё ин ки ягон нафари калонсолтар бошад, дар ин ҳолат тибқи ана ҳамин кодекси граждании ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавобгарии гражданӣ пешбинӣ карда шудааст. яъне ин ҷавобгарӣ метавонад ки аввалаш пок кардани ана ҳамон акс, видео ё ин ки сабт бошад ва инчунин ба ғайр аз ин ҷавобгарӣ барои ҷуброни зарари маънавӣ аст. яъне вақте ки навори шахсро, акси шахсро, сабти шахсро дар ягон шабака паҳн кардан ё ин ки беиҷозат умуман намонро дастрас кардан ё ин ки сабт кардан, дар ин ҳолат аллакай шахс зарар мебинад ва ӯ худаш муайян мекунад ки ҷуброни зарари маънавие ки ба вай расидааст чӣ қадар аст. вай метавонад ки $1000 гӯяд, масалан ё ин ки 1000 сомон гӯяд ё ин ки 100,000 сомон гӯяд, ё умуман чӣ қадар, чӣ миқдоре ки бошад ҳамонро бо пул нишон диҳад ва ба суд муроҷиат кунад ки ана ҳамин ҳуқуқи ман вайрон шуд, поймол шуд аз тарафи ана ҳамин шахс ва ин нафар бояд ҷавоб гӯяд дар назди қонун. ва чӣ хеле ки қайд кардам, ҳуқуқ ба рӯёнидани ҷуброни зарари маънавиро дорад. яъне аллакай дар ин ҷо ин шахс, яъне шахсе ки ҷабр дидааст ҳамчун даъвогар баромад мекунад ва шахсе ки ҳуқуқро поймол кардааст ҳамчун ҷавобгар баромад мекунад ва суд ҳуқуқ дорад ки дар ин ҳолат он нафарро масъул кунад, муваззаф кунад ки ба фоидаи ана ҳамин нафар зарарро
пардохт кунад, ҷуброн кунад. сирро бидон дар мавҷи 157 FM. дастрасӣ ба иттилоот дар воситаҳои ахбори omma чӣ тавр танзим карда мешавад аз нигоҳи масалан ҳуқуқӣ? ташаккури зиёд. дар ин самт бевосита ин масъаларо Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон танзим мекунад. Инчунин қонунҳое ки дар асоси ҳамин Конститутсия қабул карда шуданд, бевосита қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи дастрасӣ ба иттилоот оид ба фаъолияти судҳо аст, ки бевосита муайян мекунад ки аз ҳокимияти суддӣ чӣ тавр иттилоотро воситаи ахбори omma дастрас карда метавонанд. яъне дар онҷо муҳлат қайд карда шудааст, дар давоми то 3 рӯз воситаи ахбори omma ҳуқуқ дорад ки аз ҳокимияти суддӣ иттилоотҳоро вобаста ба ҳамон ҳолатҳои парванда ба даст оранд. ва инчунин ҳаст боз қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи матбуоти даврӣ ва дигар воситаи ахбори omma ки ин мавзӯъро бевосита танзим мекунад, яъне як қонуни соҳавӣ аст. дар ин ҷо низ қайд карда мешавад ки агар шахс журналист бошад ё ин ки умуман намояндаи воситаи ахбори omma бошад ё умуман шахси ҳуқуқие ки бевосита ба ҳамин фаъолияти табъу нашр, яъне бевосита воситаи ахбори omma аст, дар ин ҳолат боз муҳлати 3 рӯза татбиқ карда мешавад. яъне дилхоҳ мақомоти давлатӣ, сохтори давлатӣ, ташкилот, корхона ӯҳдадор аст ки дар асоси дархости хаттӣ, шифоҳӣ ё ин ки электронӣ, яъне ҳамон нафари пешниҳодкунандаи дархост ба ӯ ҷавоби ҳамон дархостро пешниҳод намояд дар давоми 3 рӯз. агар шахси воқеӣ ё ҳуқуқие ки фаъолияташ бевосита ба табъу нашр ё ин ки умуман ба воситаи ахбори omma алоқаманд надорад, чунин шахс ба мақомотҳои давлатӣ, ба сохторҳои давлатӣ, умуман ба дилхоҳ корхона, ташкилот, муассиса муроҷиат кунанд барои гирифтани иттилоот ё ин ки маълумот гӯем. дар ин ҳолат муҳлати 30 рӯза татбиқ карда мешавад. яъне қонунгузорӣ пешбинӣ мекунад ки дар ин ҳолат вақте ки муроҷиат мешавад, қабулкунандаи муроҷиат ӯҳдадор карда мешавад ки дар давоми то 30 рӯз, вале дар наздиктарин фурсат, вале на дертар аз 30 рӯз бояд иттилоотро ба шахси муроҷиаткунанда дастрас намояд. ташаккури зиёд. оё имрӯз дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ягон қонуне ҳаст ки масалан фаъолияти расонаҳоро ба танзим медарорад? ҳамин гуна қонун ҳаст? ташаккур. бевосита ягон қонун то ҳол дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дар масъалаи танзими ҳуқуқи расонаӣ қабул карда нашудааст. ва гуфта мешавад ки шояд дар солҳои минбаъда кодекси иттилоотии Ҷумҳурии Тоҷикистон қабул карда шавад. ҳатто хел гап-гапҳо ҳаст ки лоиҳаи кодекси рақамии Ҷумҳурии Тоҷикистонро пешниҳод кардани ҳастанд як гурӯҳ корхонаву ташкилотҳо. лекин мутаассифона дар Ҷумҳурии Тоҷикистон чунин қонун нест ки бевосита ҳуқуқҳои расонаиро бевосита дар як қонун танзим кунад. чӣ қадар ки дар аввал ҳам қайд кардам, якчанд қонунҳо ҳаст ки аз онҳо иқтибос гирифта чӣ кардан мумкин аст, ба ягон савол мушаххас ҷавоб додан мумкин аст. хуб инҷо мо дар мавриди масалан сомонаҳо гап задем, бештар дар мавриди он ки имрӯз шабакаҳои иҷтимоӣ масалан рӯзторӯз сафи корбонааш бештар мешавад. имрӯз аз нигоҳи шумо онҳое ки масалан дар шабакаҳои иҷтимоӣ фаъол ҳастанд, ворид мешаванд, худашонро масалан сабти ном мекунанд ва дар оянда ҳамчун як корбар аз он истифода мебаранд. имрӯз гуфта метавонем ки ҳар як нафаре ки вориди ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ мешавад, онро ба таври дуруст масалан истифода бурда метавонад. хуб, дуруст қайд кардед. имрӯз қариб ҳар як нафар дар баробари он ки телефонҳои мобилӣ ҳушманд дорад, метавонад ки бевосита ба фазои иттилоотӣ, фазои интернетӣ ворид шавад. ва чӣ қадар ки қайд кардем, иттилоотро ҷустуҷӯ кунад, дастрас кунад, коркард кунад ва онро ба одамон пешниҳод кунад, ба omma пешниҳод кунад. яъне ин корбар аллакай ҳуқуқҳои конститутсионӣ, яъне ҳуқуқи озодии баёни худро
استفاده کرده است. این از یک جهت بسیار خوب است. بسیار خوب است برای آنکه هر یک نفر میتواند به واسطه آزادانه فکری خودش را در این یا اون شبکه سامانه بیان نماید. این شاید در بعضی مسئله ها بسیار فایده خیلی خوب بیارد. خب ولی متاسفانه نه همه استفاده برندگان اینترنت از عهده‌داری های خودشان باخبر هستند. بنابراین هم وقتی که شبکه های اجتماعی رو باز میکنید از 10 یک نوار شاید دشنام باشد، حقارت باشد، یا اینکه از 10 یک نوار غیر قانونی جمع کرده شده باشد. حتی همین خیلی مخصوص کانال های هستند که بیوسته در آنجا نوارهای بی‌زیبا، فحش و عکس های بی‌زیب تماما نشر کرده می شوند و این مضمون اون رو دارد که در فضای اطلاعاتی تاجیکستان هم کاربرانی خوب هستند و هم کاربرانی اگر در داخلی ناخن نگیریم بد، یا اینکه در دیگر کشورها هم این هست. البته این هست، لیکن ما باید در این سمت به حد خوب کار کنیم. هم تشکیلات های جامعه شهروندی، هم ساختارهای دولتی برای پیشگیری از همین حالت‌ها. پیش از همه هر یک نفری که استفاده برنده یگان سامانه یگان شبکه است وای باید سوادی اطلاعاتی و رسانه‌ای داشته باشد. به سوادی اطلاعاتی و رسانه‌ای استفاده برنده نمیتواند هم خودش رو درست حفظ نماید در شبکه و هم به دیگران ضرر نرساند. ما حقوق به آزادی بیان داریم و حقوق درباره دسترسی به اطلاعات. هر دوی اینها از همدیگر مثلا با چی تفاوت میکنند؟ فرقیتشون در چیست؟ حقوقی که قید کردید این المنتی یک حقوق آزادی بیان هست. یعنی حقوق آزادی بیان در داخل خودش چی ها رو دارد؟ من به فکرم این جمله ها رو، این کلمه ها رو بسیار امروز تکرار میکنم، برای که حقوق آزادی بیان این از دسترس کردنی نه همون اطلاعاتی که گفتید شما در علاقمندی دارد. یعنی دسترسی به اطلاعات علاقه، یعنی کارکرد کرده توانستن نه همون اطلاعات و عموما جمع آوری پیش از همه همون اطلاعات و پهن کردن نه همین اطلاعات، این آزادی بیان است. یعنی از یک جهت دیگر باشد این آزادانه جستجو کردن، دسترس کردن، تغییر دادن شاید باشد، تنظیم کردن و نشر یعنی همون اطلاعات است. نشر به معنای وسیع. خب یک سوال آخران، در صورت نقض حقوقی رسانه‌ای کاربر یا که یک شهروند با کدام مقامات میتواند که مثلا مراجعت کند؟ خب بسیار خوب. وقتی که یگان حقوق پایمال کرده می شود، به واسطه حقوق رسانه‌ای پایمال کرده می شود، شخص حقوق دارد که با دلخواه ساختارهای دولتی که در همین سمت احتمالاً کار میکنند مراجعت نماید. چون که قانون جمهوری تاجیکستان درباره مراجعت‌های شخصان واقعی و حقوقی یگان محدودیت نمیگذارد. هم در اساس قانون جمهوری تاجیکستان درباره مراجعت‌های شخصان واقعی و حقوقی مراجعت کردن ممکن است و هم در طبق طلبات‌های قانون‌های مرافعوی، یعنی کودکس مرافعوی گراجدانی، کودکس مرافعوی جنایتی، کودکس مرافعوی اقتصادی شاید اگر وابسته به مسئله هایی که کارخانه تشکیلات ها باشد. اگر یعنی من چی گفتنی هستم، ویران کنی یا اینکه پایمال کنی حقوق خودش با یک چند گروه جدا می شود. این حقوق ویران کنی گراجدانی، حقوق ویران کنی ماموری، حقوق ویران کنی جنایتی و غیره. و بنابراین وقتی که معین میکنیم که حقوق ویران کنی گراجدانی هست در اینجا، ما باید به مقامات های سودی مراجعت نماییم. یعنی به حکومت سودی و سودی شهر یا ناحیه است. اولین زینه‌ای که ما باید مراجعت نماییم، یعنی از زینه اول ما باید مراجعت کنیم تا در حالت ضروریت تا زینه های بالایی سود مراجعت نماییم. و قانونگذاری محدود نمی کند حقوق با مراجعت رو برای برقرار کردن حقوق.
یعنی قانون به ما امکانیت میدهد که ما در دلخواه مورد اگر فکر کنیم که یگان حقوق ما پایمال یا اینکه ویران کرده شده است، فکر کنیم حتی اینو ببینید، فکر کنیم که ویران یا اینکه پایمال شده است، به ما امکانیت میدهد که قانون به دلخواه ساختار مقامات مراجعت نماییم برای برقرار کردن یا اینکه حفظ کردن این همون حقوق ها. نه بحث از آنه که وای حقوقی رسانه‌ای است یا اینکه دیگر حقوق. تشکر زیاد. من نثاری سپاس می‌کنم از شما که تشریف آوردید و در برنامه ما اشتراک کردید. امروز ما باور داریم که این صحبتی که امروز ما و شما انجام دادیم برای اونایی که بیشتری وقتی خود را در شبکه‌های اینترنتی صرف می‌کنند به منفعت خواهد بود. سیر و بدون در موج 157 FM. شنوندگان عزیز، خاطررسان می‌کنیم که مبادی مذکور با کمک مردم آمریکا که از طریق آژانسی ایالات متحده آمریکا اوید به رشد بین‌المللی رسانده می‌شود و در چارچوبه لایحه مدکم که از جانب اینترنیوز با دستگیری مالیوی USAID عملی می‌گردد آماده شده است. شرکت تلویزیون و رادیوی صدای خوجند برای محتوای برنامه مسئول بوده، شرط نیست که آن موقع USAID یا حکومت ایالات متحده آمریکا را انعکاس نماید. خب شنوندگان گرامی، در برنامه ما حضور داشتند فخرالدین فوزلوف، حقوقشناس تشکیلات جمعیت ابتدا، که ما در موضوع حقوق رسانه‌ای صحبت کردیم. برای اشتراکتان بار دیگر من تشکر میگم. تشکر زیاد. شنوندگان گرامی، تا برنامه‌های نوبتی، خداوند نگهبانتان باشد. خیر.